дар зиндагии имрӯзаи мо бисёртар бо чизҳое вомехӯрем ки моро дар ҳайрат мемонад. Ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳои даҳшатоваре омода сохтам, ки баъд аз тамошо кардан дар ҳайрат меафтед. Канали мо обуна мешавем дӯстон, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. дар ин видеоролик чӣ хеле ки муодда истодаем дӯстон, як писар дар синфхонаи компютерӣ нишастааст, дар дасташ камера ва маълум аст ки ӯ чизеро интизор аст. ва бинед дӯстон ки баъд аз якчанд лаҳза ҳамаи он компютерҳое ки дар он ҷо буданд ба коркунӣ медароянд. бисёре аз одамҳо дар комментарияи ҳамин ролик мегӯянд, ки дар ин синфхона дар ҳақиқат полтургейт зиндагӣ мекунад. Аммо ба гуфти шумо чӣ дӯстон? ин ролики хелом аҷоибро бошад дӯстон, аз камераи як хона гирифтанд. дар ин ҷо чӣ хеле ки муодда истодаем, ин ҷавон ба сари мизи хона омада якчанд дақиқа меистаду баъдан ба ҷойгаи хобаш меравад. ва чӣ хеле ки муодда истодаем, дар ин ҷо дар болои сари ин духтар каме меистаду баъдан ба ҷойгаҳаш медарояд. ва бинед дӯстон ки гӯё ин ки ӯ дар ҷойгаи худ рақс карда истода бошад ва баъдан ӯ боз ба сари миз меояд. ва бинед дӯстон ки обро чӣ гуна мегирад. ва баъд аз ин ҷавон боз ба ҷойгаи хобаш омада хоб мекунад. ва бинед дӯстон ки аз таги спални як дасти хелом аҷиб мебарояд. ва ин духтаре ки дар ин ҷо хоб буд бо садои баланд дод мезанад, ки ҳамроҳони ӯро аз хоб бедор мекунад. аммо вақте ки ин ҷавонҳо барои кӯмак кардан меоянд, дар ин комнатаро мекушоянд, дар спални онҳо ягон кас набуд. аммо дар тиреза як чизи хелом аҷиб буд ба мисли одам, лек аз чашмонаш равшании хелом зиёд мебаромад. ва ин чизи ғайриоддӣ якчанд сония меистаду баъдан аз дуюм ошиёнаи ҳамин хона мепарад. ин видеои хелом аҷибро бошад дӯстон, як блогер бо номи Ҳасан дар соли 2021 ба навор гирифтааст дар як ҷойи вайрона. чӣ хеле ки муодда истодаем дӯстон, ин ҷой худаш хелом тарснок аст. аммо вақте ки ин ҷавон ба ҳар як комнатаи он медарояд, боз тарсноктар шудан мегирад. ва вақте ки ин ҷавон ба ҳар яке аз ин комнатаҳо медарояд, аз болои ҳамин хона гӯё ин ки ӯро касе бо оҳан мезанад. ва ин ҷавон аз тарси хелом зиёд худашро дар як комнатаи дигар маҳкам мекунад. аммо бинед дӯстон ки ин дари қулф худ ба худ кушода мешавад. гӯё ин ки чизе бо қувваи бениҳоят баланд ӯро тела карда истодааст. ва вақте ки Ҳасан аз ин комната баромада ба дигаронаш рафтан мехоҳад, ҷине ки дар ин ҷо аст хело ҳам ғазабин шудан мегирад. ва дар охир ин ҷавон мехоҳад ки ин ҷоро тарк кунад. ва вақте ки ӯ аз ин ҷо баромаданӣ мешавад, гӯё ин ки касе ӯро аз лестнитсаҳо ба замин тела дода истода бошад. بسم الله الرحمن الرحيم. бисёре аз одамҳо дар бораи ин ҷой мегӯянд, ки дар ин ҷо дар ҳақиқат ҷинҳо зиндагӣ мекунанд. аммо ба гуфти шумо чӣ дӯстон? фикру ақидаи шумо оиди ин дар комментария. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.